нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамчун иншооти нодири асри 21 аҳамияти ҷаҳонӣ дошта, яке аз бузургтарин дастовардҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб меравад. Зеро дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо азму талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ ба далели расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ ва мусоидат ба рушди иқтисоди мамлакат оғоз ёфт ва ду агрегати он ба кор дароварда шуд. Азми сохтмончиёни ин кохи бузурги нур барои дар муҳлати муқаррар гардида ба кор даровардани агрегатҳои боқимонда қатъӣ аст ва барои дар амал татбиқ намудани ин ҳадафи олӣ ки дар таҳкими истиқлоли энергетикии мамлакат нақши бузург дорад, талошҳо ба харҷ дода мешавад. Воқеан майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим имрӯз ба корзори заҳмати созанда табдил ёфтааст. дар ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат лаҳзае кор қатъ нагардида, диловарони сохтмони нерӯгоҳи Роғун бо азму иродаи қавӣ шоҳкорӣ меофаранд. Корҳо дар маҷмӯи обқабулкунакҳои асосӣ, нақбҳои обгузари амудӣ, мустаҳкамкунии фарози кӯҳҳо, баромадгоҳи нақби обпартои қабати сеюм, нақбҳои нақлиётӣ, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, сарбанд ва дигар иншооти асосии нерӯгоҳ вусъат меёбад. бо азми қавӣ ва иродаи устувори бунёдгарон, хобонидану шиба кардани омехтаи сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ дар танаи сарбанд идома дорад. маводи хобонидашуда дар сарбанд зиёда аз 13 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад. барои кашонидан ва қабат ба қабат хобонидани маводи сарбанд техникаю механизмҳои зарурӣ истифода мешаванд. кор дар ин иншооти асосии нерӯгоҳ шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда, дар як шабонарӯз то 30 000 метри мукааб мавод хобонида мешавад. сифати корҳо дар сарбанди нерӯгоҳ пурра таҳти назорати мутахассисон қарор дошта, баъди хобонидани ҳар қабат коргарони озмоишгоҳ намуна гирифта таркиби донабандии сарбандро аз ташхис мегузаронанд ва дар сурати ба даст омадани натиҷаи мусбат ба хобонидани қабати навбатӣ иҷозат медиҳанд. дар қисми пеши сарбанд ба хотири нагузаштани об то сатҳи 1080 метр зиёда аз 65 000 метри мурабба маводи зидди полоишии геомембрана насб гардидааст. имрӯз корҳои сохтмонӣ ва силгарӣ ба ғайр аз марҳилаи якуми сарбанди навбати аввал дар маҳалли ядрои сарбанди асосӣ, яъне дар ёнаҳои чапу рости ин мавзеъ барои корҳои тахту ҳамворкунӣ ёнаҳо аз сатҳи 1300 то сатҳи 1110 бо ҷӯшу хуруш идома ёфта истодааст, ки ҳоло мо аллакай дар сатҳи 1196 фаромадем. инчунин дар нақбҳои сементасионӣ, дар нақбҳои дастрасӣ ки ба сарбанд алоқамандӣ дорад, корҳо бо ҷӯшу хуруш идома ёфта истодаанд. корҳо дар самти қабат ба қабат хобондани маводот дар марҳилаи якуми сарбанди навбати аввал бо тариқи шабонарӯзӣ дар ду баст сурат мегиранд. дар ҳар як шабонарӯз аз 25 то 30 000 куб маводҳои хокии сангин хобонида мешавад. сифати иҷроиш корҳо имрӯз аз тарафи шуъбаи назорати сифати худи паймонкор ва инчунин аз тарафи шуъбаи назорати сифати фармоишгар дар ҳамоҳангӣ бо хадамоти давлатии назорат дар сохтмон пеш бурда мешавад. дар натиҷаи мусбӣ будани натиҷаи санҷиш ба қабати дигар иҷозат дода мешавад. чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба бо ҳисси баланд ва масъулиятшиносӣ бо истифода аз муосиртарин нақлиёту механизм корро дар нақби сохтмонии қабати чорум ба таври шабонарӯзӣ идома медиҳанд. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ 572 169 метри мукааб, корҳои бетонхобонӣ 104 470 метри мукааб, гузоштани анкерҳои ажега наздики 25 000 метр, корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда 17 451 метр, корҳои сементатсияи пуркунанда зиёда аз 50 000 метри мураббаро ташкил медиҳад. дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ дар ҳаҷми зиёда аз 380 тонна оҳанфулузот васлу насб гардидааст. муҳайё будани шароити мукаммали корӣ барои кормандони муҳандисиву техникии ин иншооти азим омили асосии марҳила ба марҳила дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонидани корҳо гардидааст. дарозии ин нақб 1770 метрро ташкил медиҳад ва қобилияти обгузаронии ин нақб 3500 метри мукааб дар як сонияро ташкил медиҳад. ин нақб ба он хотир сохта мешавад ки дар мавсими серобӣ оби зиёдатиро ба воситаи ин нақб партоем, яъне гузаронем. мошину механизмҳои пуриқтидори замонавӣ дар ин ҷо барои бо сифати баланд иҷро гардидани корҳои сохтмонӣ хизмат карда истодаанд. корҳо асосан дар нуқтаҳои бинои дарвозаҳои садамавии асосӣ
وصل آهن فلزات اینچنین کارهای آرماتوربندی، کارهای بتونگیری، کارهای انکرگذاری و نقدکنی و خاکبرداری رفته ایستاده است. کارهای ساختمانی و وصلگری در انشاءات آبقبولکنک اساسی نیز ادامه دارد. فعالیت با ثمر و شبانه‌روزی کارگران و متخصصان امکان فراهم آورد که در انشاءات مذکور کارهای ساختمانی با صفت بلند و طبق نقشه پیش بینی شده وسعت یابد. کارهای ساختمانی در شاخه توربینه‌ها و نقب‌های آبرسانی اگریگات‌ها با استفاده تکنیک‌های پر اقتدار و معاصر و جلب کارگران و متخصصان صاحب تجربه پیش می‌رود. کارگران و متخصصان در اجرای کارهای ساختمانی شاخته‌های توربینه‌ها و نقب‌های آبرسانی اگریگات‌ها فعالیت با ثمر و نتیجه بخش نشان می‌دهند. هر آن تکنولوژی نوترینی که در ساحه انشاءات گیزاتکنیکی وجود دارد طبق طلبات همان از کار اجرا کنندگان ما اجرای کار را طلب میکنیم. یعنی صفت کارهای ساختمانی در سطحی به نهایت بلند قرار دارد. با چنین روحیه سازنده بنیادگذاران نیروگاه راغون تلاش بران دارند که کارهای ساختمانی سری وقت در اساس لایحه پیش بینی شده به انجام رسد.